Салом, дӯстони азиз. Чӣ тавре ки ҳамаи шумо мунтазири ин конкурси дуюми ман будед. Акнун конкурси дуюми ман махсус барои шумо подписчикои азиз, ки мунтазир будед, сар шуд. Аз ин рӯз конкурси мо сар мешавад. Падаркаҳои бениҳоят зиёд мондагӣ ҳастанд, нағз ва конвертҳо барои активниҳо. ҳозир ман ба шумо ҳамаи инҳоро нишон медиҳам ва шартҳои конкурсро мефаҳмонам. Дар ҷойи аввал электрогрил. Дар ҷойи дуюм погружной блендер. Дар ҷойи сеюм сэндвич тостер. ҷойи чорум бошад миксер. Дар ҷойи панҷум бошад кофеварка бо ду керамически чашками. Дар ҷойи шашум бошад чайник заворочный. Дар ҷойи ҳафтум бошад набор для специй. 6 ҷойи дигар бошад конверти 400 рублӣ махсус барои активниҳо дӯстонам. Активни бошед. Акнун муаррифӣ мекунам шуморо бо спонсорҳо. Канали Таҷ Влог Мам. Ин канал канали ман мебошад дӯстонам. Шумо ҳатман бояд подписатсия бошед ва видеои ман махсус барои занҳо аст. Ман косметолог ҳастам ва дар ин ҷо маскаҳо барои занҳои тоҷики худамон нишон медиҳам. Таҷ Мама канали Нав Нону Намак. Ин канал дуюм канали апай хосият мебошад, ки ҳамаи шумо инро медонед дӯстонам ва влогҳои беҳтарин ва аз Тоҷикистон завқовар дорад. Шумо дар ин ҷо подписатсия карда колокончикро зер кунед. Фатима влог. Ин дуюм канали Пазанда таҷик мебошад, ки ҳамаи шумо ин каналро дӯст медоред ва ин дуюм каналашам боваридорам ба шумо низам писанд меояд. Даромада подписатсия карда ва колокончикро зер кунед. Суперкелин София. Аввал каналаш буд Таҷик Кук София. ин канал пухтупазҳои бениҳоят бомазза дорад ва боваридорам, ки ба шумо низам писанд меояд дӯстонам. Даромада подписатсия кунед ва колокончикро зер кунед. Золотие руки. Ин апаҷони мо дастои тиллояшон бениҳоят хӯришҳои бомазза ва десертҳои бомазза тайёр мекунад, ки боваридорам ба шумо низам писанд меояд дӯстонам. Подписатсия карда ва колокончикро зер кунед. Бомазза тиҷи. Ин канал бошад канали пухтупаз мебошад дӯстонам. Дар ин ҷо шириниҳои бомазза ва хӯрокҳои бомазза дида мешавад. боваридорам ба шумо низам писанд меояд. Таҷичка любит готовит. Ин апаҷони мо бошад. Ин каналам канали пухтупаз мебошад ва дар ин ҷо салатҳои беҳтарин ва хӯрокҳои беҳад бомазза нишон дода мешавад. боваридорам ба шумо низам писанд меояд дӯстонам. фаромӯш насозед подписатсия карда колокончикро зер кунед. Мама влог СПБ. ин канал влогови канал ҳаст, ки ин семья дар Санкт-Петербург зиндагӣ мекунад ва влогҳои шавқовар дорад. боваридорам ба шумо низам писанд меояд. Готовит Дилафрӯз. Ин дуюм канали апаи Дилияи мо мебошад, ки то ин ки ин қадар ҳунарҳои хуб дорад ва беҳтарин хӯришҳо тайёр мекунад. боваридорам ба шумо низам писанд меояд дӯстонам. подписатсия карда колокончикро зер кунед. Влог Пазанда Боно. ин канал канали нав ҳаст. ин каналам дар ин ҷо влог ва пухтупазҳои хуб нишон дода мешавад. боваридорам ба шумо низам писанд меояд дӯстонам. Готовим вместе. ин канал канали нав ҳаст. дар ин ҷо пухтупазҳои нағз нишон дода мешавад. боваридорам ба шумо писанд меояд ва ин хоҳаракро дастгирӣ мекунед то ин ки пеш равад каналаш. Фатима ТВ. ин канал канали нав ҳаст. дар ин ҷо дида мешавад дар бораи ҳофизҳо ва фарзандҳои онҳо чӣ кор кардан ва интересни аст дӯстони ман. боваридорам ба шумо низам писанд меояд. Дунёи рангини кӯдакон. ин канал канали бениҳоят завқовар аст, ки махсус бофтан ва ҳар намуда чизро нишон медиҳад. ин зан боваридорам ба шумо писанд меояд дӯстонам. подписатсия карда колокончикро зер кунед. Вкусняшки от Фарида. ин канал канали пухтупаз ҳаст. чӣ тавре ки мебинед бениҳоят хӯрокҳои миллии худамонро тайёр карда бениҳоят хӯрокҳои иштиёвар дорад. боваридорам ба шумо низам писанд меояд дӯстонам. Влог вкусняшки. ин канал бошад канали ҳам влог ҳаст ва ҳам пухтупазҳо. ин беҳтарин зани ҳунарманд аст. боваридорам ба шумо низам писанд меояд дӯстонам. подписатсия карда колокончикро зер кунед. Мама Россия влог. ин канал влогови ҳаст, ки ин оила дар Россия зиндагӣ мекунанд. дар ин канал дида мешавад советҳои полезни беҳад влогҳои хуб. боваридорам ки ба шумо низам писанд меояд дӯстонам. подписатсия карда колокончикро зер кунед.
осия влог. Ин канали нав мебошад. Иҳнам дар ин ҷо влогҳои нав дида мешавад ва пухтупазҳо дида мешавад. боварӣ дорам ки ба шумо низам писанд меояд дӯстонам. мусулманский веши дар ин канал дида мешавад. платиҳои исломӣ махсус барои онҳое ки сатр мекунанд. боварӣ дорам ба шумо низам писанд меояд дӯстонам. влог молодая мама таҷичка. ин канал влоговӣ ҳаст ки беҳтарин влогҳо дорад бо ҳамроҳи кӯдакҳои худ. боварӣ дорам ба шумо низам писанд меояд дӯстонам. инҳо буданд ҳамаи спонсорҳои конкурси мо. барои инҳо соҳиб шудан ин тӯҳфаҳои зебо шумо фақат даромада дар комментария закрепид аст. силкаҳои спонсорҳода даромада подписатсия мекунед ва колокольчикро зер мекунед ва дар таги ҳамин видео якта комментария мегузоред. аз якта зиёд набошад дӯстонам. ва баъд аз 10 рӯз ба программа генератор лизонайр вибр карда мешавад. тӯҳфаҳоро насиби шумо мегардад. барои активни будан даромада дар спонсорҳо видеои онҳоро нигоҳ карда ва комментария мегузоред ва 6 то конверти 400 рубла махсус барои активниҳо. барои осон будани подписатсия кардан дар канали ман Ҳана Михел медароед ва дар ин боло раздел канали ба чӣ тавре ки канали навистагӣ аст ҳамин ба зер мекунед ва ҳамаи спонсорҳо дар ин ҷо ҳастанд. якта подписатсия карда ва колокольчикро зер мекунед. шартҳои бозии мо осон ва фаҳмо аст дӯстонам. боварӣ дорам ки ҳамаи шумо спонсорҳоро дастгирӣ мекунед.